дӯстони азиз, барномаҳои идонаи мо идома доранд ва мо ҳоло яке аз меҳмони навбатии телевизионитарин ки чанде пеш модарашон дар барнома ғолиб омаданд ва худашон нахостанд ки бо мо суҳбат кунанд, лекин мо фарзандашон чун хоҳиши шеър хондан доштанд, бо фарзандашон суҳбат мекунем. Марамад, номи шумо? Шукрома. Шукронахон, шумо чанд сола мешед? 6. яъне шумо 6 сола. ҳоло шумо мактаб намехонед? мактаб намехонед ҳоле? 10. ҳоле шумо дар боғча таҳсил мекунед. Амихел, шумо зодрӯз доред ме? Ин бегоҳ ягон хел зиёфат ҳаст мехонаба? чиёшон набошад зиқ афтатон? чиё афтатон зиқ набошад? хуб, дӯстони азиз, мо Шукронахонро табрик мекунем, 100 сола шавед ва аз номи телевизион ва аз номи сарпарастони барномаҳои идонаи мо тӯҳфа барояшон пешниҳод карда мешавад. Купон аз маркази инкишофи зеҳнии заковат ва аз Феберлик. мо фикр мекунем ки ин Феберликро барои зебоӣ, барои як ҳаёти бисёр ҳам зебои худ истифода мекунанд ва купон аз заковат барои рушд кардани хотира ва ҳамчунин барои ташаккул ёфтани зеҳн кӯмак менамояд. Шукронахон, шумо барои мо, барои тамошобинони мо ягон хел шеър медонед ме? Медом. Кан якта хонда диҳед чи? Белый снег пушистый, в воздухе кружится, и на землю тихо падай, ложится. Снег идет, значит скоро Новый год. Дедушка Мороз придет, всех подарку принесет. Ташаккур. Дӯстони азиз, моро пайгирӣ кунед. барномаҳои идонаи мо идома доранд ва албатта метавонед ки соҳиби тӯҳфа шавед.